ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. имрӯз 1 июли соли 2021 1000 рубл 154 сомонию 90 дирам, $100 1132 сомонӣ. дар имрӯзанавормон 15 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд. ҳавлӣ, замин ва квартира, ипотекаям яъне кредити хонаам ҳастай. барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон роӣ кунед. агар хона гуфтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хели хона шуморо дар кора. бисёр бад гап намезанем, рафтем. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Шӯрча. ҳавлӣ 5 сотиқ замин мебошад, 2 дар хона. нархаш 55 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, якхонага квартира бо масоҳати 33 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 4 ошона иборат аст. хона коробкаи беремонт яъне перегородка дорад. об, свет, канализатсияи шаҳрӣ. ҳуҷҷатош 100% мебошад. техпаспорт дорад. нархаш 130 000 сомонӣ мебошад. қарор аст дар автоцентр. кадоме надонад, автоцентр ин поёни саховат мебошад. замини фурӯшӣ дар ноҳияи Ховалинг, дар роҳи Черезбалҷувон 60 гектар замин мебошад. бародаро 5 та дарёча дорад, 2000 дарахти чормағз дорад, 500 таи дига дарахти дигар мевагиҳо ҳастак. хулас ки беҳад чиз бисёри бад дорад. ҳама ҳамин маълумоти оиди ҳамин замина ма дар комментарияи ҳамин навор мемонам. марҳамат бидроен тамошо кунед. беҳад бисёри бад чиз дорад. нархаш бошад 800 000 сомонӣ мебошад. ду этажа ҳавлӣ дар ноҳияи Ёвон, дар Бешқапа. 5 сотиқ заминаи гирдош маҳкамаи дарвоза дорад. ремонтош 70% буд шудагиаш зиндагӣ карда мешавад. 4 дар хона дорад. нархаш 180 000 сомонӣ мебошад. залаш 8x5 аст, спалниш 4x4.5 дар дуюм ошона. дар поёнаш якум ошонада 4x4 як хона ва 6x4 дигари хона. лестница дарундай. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар Гипразем, якхонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ. ира мешавад ба 1000 ба духонага табдил тиен. дар панҷум ошонаи бинои новостройка. хона бе ремонтаи коробка ва айни ҳол сохтмони биноам рафта истодааст. дар наздики ҳамин бино мактаб, садиқ, супермаркет, фитнес-клуб, ресторан, аптека, стоматология, спортивная площадка, хулос ҳама чӣ пайдо мекунад. ва домофон, қатъи охранаву камера дорад ва ипотека ҳам дода мешавад 24 моҳа. дар ҳамин бино агар ба ҳамин рақамҳо занг занед, боз якхонага, духонага, сехонага доранд. любой намуд квадраташ ҳастай. марҳамат, муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, якхонага бо масоҳати 55 метри квадратӣ дар ҳафтум ошонаи бинои советӣ. хона ремонти нав дорад ва қарор аст дар 8-ум микрорайон, доми 67, шаҳри Хуҷанд. нархаш 180 000 сомонӣ. боз арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, якхонага квартира бо масоҳати 41 метри квадратӣ дар 12-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд, цоколни этажда, бинои новостройкада.
хона ремонти нав дорад, бо чизу чораш фурӯхта мешавад. Дар наздикиш литсеи туркӣ ва детский сад. Нархаш бошад 170 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. Сабаби фурӯхтан кӯчидан ба Федератсияи Россия мебошад ва соҳибуш мегӯяд ки агар нохост телефонаш киштагӣ боша, метавонем дар Viber нависенша. Цоколни этаж бародаро кадоме надонад, ин полуподвал ба ҳисоб меравад, яъне таги якум этаж дар бинои новостройка хеле майдачак трезачо дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе духонага квартира бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои советӣ ҷойгир аст. Дар 46 микрорайон қарор аст. Нархаш 250 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. Алиши нестай. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар пештара Курхонтепа як хонага квартира бо масоҳати 30 метри квадратӣ дар чорум ошонаи бинои советӣ. Хона ремонти нав дорад, дар доми панелни, кришашам навай. Нархаш бошад 150 000 сомонӣ мебошад. Қарор аст дар Ламаносов, шаҳри Бохтар. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар духонага квартира бо масоҳати 47 метри квадратӣ дар панҷум ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 6 ошона иборат аст. хона бе ремонтаи коробка ва қарор аст дар шабчароғ. Нархаш 190 000 сомонӣ, боз савдоам дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Хитобозор хоҳиш кардан. Марҳамат. духонага квартира бо масоҳати 66 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 11 ошона иборат мебошад ва айни ҳол сохтмонаш рафтеста дар 8-ум ошонаҳои сохтмон. қарор аст дар Хитобозор. Нархаш бошад 262 000 сомонӣ мебошад, боз арзон ҳам мешавад. ва кадоме надонад Хитобозор дар куҷояй чиай. Хитобозор и тарафҳои стари аэропорта, байни стари аэропорту таҷик мебелда. И территорияда дӯстони азиз ягон намуд сексия набуд. Нав ҳозир сохтестанд, як микрорайони нав ва баробари ҳамин домҳо як чанд блок дом сохтестанд. баробаршон мактаб, дута садик ва гипермаркет сохтестанд. хулас беҳа ҷои ободӣ мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат духонага квартира бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар 8-ум ошонаи бинои новостройка. хона ремонти нав дорад, люкс бо таъмири беҳтарин ва бо ҳамаи таҷҳизоташ фурӯхта мешавад. документош 100% термекс, оби гарм, дакухнӣ, ванна, туалет, ремонти люкс, ҳамаи чизош катӣ. нархаш 198 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Леваканд хоҳиш кардан. Марҳамат. 4 сотиқ замин, 2 дар хона. қарор аст дар кӯчаи Носири Хусрав ва Бараканд дорад. нархаш бошад шартномавӣ мебошад. хонаи фурӯшӣ дар 65-ум микрорайон сехонага квартира бо масоҳати 68 метри квадратӣ дар цоколни этаж бинои новостройка. хонаи ремонти нав дорад назди зебошкада. полни ремонт кардагия медрои зиндагӣ мекунӣ. нархаш 250 000 сомонӣ, боз савдоам дорад. хонаи 70 квадрата лаби Душанбинка хоҳиш кардан. Марҳамат.
духонага квартира бо масоҳати 75 метри квадратӣ, ира метавонем ба ҳазур ба сехонага табдил тиҳен. дар 16-ум ошонаи бинои навастройка айни ҳол сохтмони бино рафтестай бояд то 9 сентябри соли 2021 супоранша наздикии мости 46 микрорайон лаби дарёи Душанбинка. хона бе ремонтаи коробка ва нархаш бошад 300 000 сомонӣ мебошад, боз арзон ҳам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардем. То боздид барори кор шумода.